сабти живой инро нишон метем, операция ҷои яроҳош ҷои ҳамаша аялал нишон метем. Шумо тамошо кунед бародаро. бародаро инами бародар рушадиё. Инами бародаре ки мо ҳамира видео кардем дар YouTube парт уфтадем. Ҳалаки мо мезгарем ба ҷои оператсияи ин бародари майюбмон тошти. Ина бародаро шашум ҳафтум стумораи ин бародар оператсия кардем. Барои ки хича ҷумондану чи анаки бо як оператсияи дига дар корае ки барои ира ба по хезондан бародаро. Ина ҷои оператсияша хай диден ина ай пеш. Ина бародаро бо ҷои яраеш ки ай бисёр хов рафтан пушташ яра шидагай. Ина ба ду чашми хитон дидестем бародаро. Ина аз хичакаш шланг баровардагем барои пешовуш. Барои пешов рафтанаш бародаро. Инами шлангам дидем бародаро. Бародаро инами бародара ина нишон додем, хитон ба ду чашми дидем. Инами ҳамун бародар монад. Кадомет ки имконият дори ёрдам мумкин то ки ҳама касая гӯя шида ин бародара ба по бихезонем. Ранги химон да бармон бигирему да бари химон бигардонем. Кадомет ки имконият ёрдам кардан дори ёрдам ки имконият ёрдам кардан надори акҳо, хоҳаро, апо, холоҳо дуо кунем ки мо ҳамин бародара ба по бихезонем.